охири сол варзишгарони федератсияи таҷмафро ду мусобиқаи байналмилалӣ, чемпионати ҷаҳон ва чемпионати Осиё интизор аст. бо мақсади дарёфт ва интихоби беҳтаринҳо давоми 2 рӯз мусобиқаи муҳорибаи омехтаи ғайрикасбӣ миёни наврасон барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе баргузор гардид. ин мусобиқа беш аз 600 варзишгарро ба ҳам оварда яке аз марҳилаҳои асосӣ барои сафарбарии дастаи Тоҷикистон ба мусобиқаҳои берун аз кишвар маҳсуб мешавад. Федератсияи муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ ки бо номи таҷмаҳ маъруф аст, бори аввал мусобиқаи кушоди варзишӣ барои дарёфти ҷоми раис шаҳри Душанберо роҳандозӣ намуд. қабл аз оғози рақобатҳо чун анъана маросими ифтитоҳи он сурат гирифт, ки дар он роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулини варзиши пойтахт ва намояндагони Федератсияи муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии кишвар иштирок ва суханронӣ намуданд. тавре таъкид шуд, ҳадафи асосии фаъолияти чунин федератсияҳо оммавигардонии варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ ҷалб сохтани насли наврас ва аз миёни онҳо дарёфти истеъдодҳо барои муаррифии миллат дар арсаи ҷаҳонӣ маънидод карда шуд, ки таҷмаф дар амалигардонии ин ҳадаф нақши муҳим мебозад. дар мусобиқаи аввалаи худ дар вазни 48 килограмм ҷои дуюмро гирифта ба худ мақсад ва маром гузоштам, ки дар мусобиқаи оянда ман сазовор ҷои аввал мегардам ва ба мақсадҳои худ расидам. мақсади ман ҳамин аст, ки ман дар мусобиқае ки республиканский мешавад, дар он сазовор ҷои аввал гирифта ба хориҷа рафта дар онҷо парчамбардори Тоҷикистони худ бошам. рақобатҳо 2 рӯз идома карда, дар он дӯстдорони ин риштаи варзишро аз толору клубҳои гуногуни пойтахт ва шаҳру ноҳияҳои кишвар ба ҳам овард. ба иқрори роҳбари таҷмаф Даврон Ҷураев, ин охирин мусобиқа дар соли 2023 буда барои мураббиён ва варзишгарони наврас ҳамчун натиҷагирӣ аз як соли тамрину заҳматҳо ном бурда мешавад. дар мусобиқаи мазкур наздики 600 варзишгар дар 2 октагон ё худ 8 кунҷа ҳунарнамоӣ карданд. дар охири сол 2 мусобиқаи байналмилалӣ дар назар аст. яке чемпионати ҷавон байни ҷавонон ва калонсолон, ки аз 19 то 26 ноябр дар ҷумҳурии Албания дар назар аст ва дуюмаш ин моҳи декабр 12-16 декабр хато накунам дар чемпионати Осиё байни наврасон, ҷавонон ва калонсолон дар ҷумҳурии Баҳрайн мебошад. бешубҳа ҳавасмандии насли наврас ба риштаҳои варзиши размӣ дар кишвар рӯз то рӯз меафзояд. таҷрибаҳо нишон медиҳанд, ки на ҳама кӯдакону наврасон дар оянда варзишгари касбӣ мешаванд, аммо дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ ва аз лиҳози ҷисмонӣ қавию тануманд ба камол расидан ба солимгардонии ҷомеа нақши муҳим хоҳад бозид. мусобиқа дар як сатҳи баланд гузашта истодааст ва аллакай сатҳи тайёрӣ варзишӣ ва техникии варзишгарони тоҷик имрӯзҳо дар як зинаи баланд қарор дорад. пас аз анҷоми рақобатҳо маросими ҷоизасупорӣ доир гардид, ки дар он беҳтаринҳо дар вазнҳои гуногун муайян гардида бо медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. бояд гуфт, ки дар пеш дастпарварони Федератсияи муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистонро 2 мусобиқа, чемпионати ҷаҳон байни ҷавонон ва калонсолон ва ҳамзамон чемпионати Осиё миёни наврасон, ҷавонон ва калонсолон интизор аст, ки умедворем варзишгарони мо дар ин мусобиқаи байналхалқӣ бо як омодагии хуб сафарбар шуда ва дастовардҳои бузург ноил хоҳанд шуд.